аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. иноят Насриддин. дардҳои гирехӯрда. қисса идома. ва пас аз солҳои сол, аз сар гузаштани чандин ваҷаб об, султон ҳамон рӯзгору ҳамон тоифа одамонро ёд оварда тахминашро иброз намуд. аҷаб не маҳалгароии ҷурми ашхоси дурӯяву хушомадгӯ буд. солҳои ҷавонии мо ҷамъият аз ин бало хабар надошт. не дошт. ба андешаи султон розӣ нашуд исмоил. нишонаҳои аввалинаш зуҳур мекард. то бар ин раису котибҳо ҳар корафтодаро ба ҷои салом алек ту куҷоӣ гӯён мепурсиданд. ҳатто устодони донишгоҳ ҳини суҳбату имтиҳон чунин пурсиш мекарданд ва аслан ин пурсиш ягон ҷои хилофи одобу қонун надошт. гӯё ҳамту даромади гап кафшери сухан буд, аммо иллат буд ва оқибат ин иллат дарди бедармони миллат шуд. ба қавли худат ба дилат назад ҳамин суҳбати иллату миллат. биё беҳтараш телевизор тамошо кунем. барои ту аз ин суҳбат тамошои тарғиби сақичу сникерс хуштар аст. исмоил инро гуфта бо киноя афзуд. ҳазл не сақичи бар ивази пахта овардаатон оламу одамро дигар мекунад. дандону меъдаро аз 101 бало наҷот медиҳад. султон кинояи дӯсташро заррае ба дил нагирифта бо ханда посух дод. ин воҳимаро манне ҳамкасбони ту ба хотири пул мекунанд. аз мо ҳаром аст, ҳалол аст мор овардан аст. тарғибу ташвиқ аз туву ҳамкасбонат. ҳоло ба хотири пул ҳама корро мекунанд. иқрор кард исмоил. байни ҳалолу ҳаром фарқе намонд. барои чусту чолокӣ ҳасиби хоса хӯрдани саги ҷанобонро ҳам тарғиб мекунему ба гӯшаи хотир ҳам намеёрем ки нисфи мардум сабус мехӯрад. дар воқеъ чаро ту саг надорӣ? чӣ? чаро дар хонаат саг надорӣ мегӯям? чӣ зарурат дорад? намедонам барои сармоядорон дар Москва саг дар душанбе муҳофиздорӣ расм шудааст. барои ҳамин ҳайронам ки чаро саг надорӣ. хайр агар саг медоштам чӣ бадӣ дошт? ҳеҷ. бепарво даст афшон исмоил. фақат ҳамин қадар ки ба харҷу хароҷоти ҳармоҳат $1000 дигар зам мешуду халос. чӣ? ба маънии кинояи исмоил сарфаҳм нарафт султон. сармоядорони Москва ҳар моҳ барои нигоҳ доштани сагашон $1000 сарф мекарданд. аз куҷо шуниди ин гапи нестан дар ҷаҳонро? хандид султон. нашунидам, хондам, гуфт дар ҷавоб исмоил. аз рӯзномае хондам ки 10 саҳифааш бо акси хонумҳои урёну реклама ва 2 саҳифаи дигараш ба ана ҳамин хел хабару мақолаҳои нестан дар ҷаҳон банд аст. хайр чӣ? барои мардуми доро $1000 кирои гуфтану шунидан намекунад. бепарво ҷавоб дод султон. ҳастанд ашхосе ки ҳар рӯз барои кисахарҷии фарзандонашон $3-4 масраф мекунанд. ва ин фарзандон ояндаи миллату давлатанд. бо таассуф сар ҷунбонд исмоил. аҷаб не. бо таассуфу надомати исмоил эътибор надода изҳор кард султон. дар муҳити серу пур бетангдастиву қашоқӣ ба камол мерасанд. шояд аз ману ту боақлтару беҳтар мешаванд. шояд ман ки бо нони зағораву тутмавиз ба воя расидам, дар тасаввурам намеғунҷад чунин харҷу хароҷот. агар падарам гӯсфанди калхоз гуфта таги тарма намемонд, аҷаб не. исмоил инро гуфта фавран сухани ба забон овардаашро таҳрир кард. не ношукрӣ шуд. ҳанӯз ҳам маззаи ҳамон нони зағора аз даҳонам нарафтааст ва шояд барои инсон бар ин калон шуданам ҳамон нони зағора сабаб шуд. яъне ба ақидаи ту сармоядорону фарзандони онҳо одам нестанд? не, чаро одаманд, вале аз ин олам нестанд, гуфт исмоил. ин гапро ман не ҳилолӣ гуфтааст ва боз аллома иқбол фармудааст ки шабе пеши худо бигристам зор. мусалмонон чаро зоранду хоранд? нидо омад намедонӣ ки ин қавм диле доранду маҳбубе надоранд. агар ин қавм меҳрубоне медошт, моҳе магар $2 моҳона мегирифт. ва боз ту маҳбуби ин қавм мегӯӣ барои саг моҳи $1000 масраф кардан боке надорад. мон ҳамон сагдорҳоро ба ҳоли худашон. марги чунин сагдорӣ ту заррае ҳам тағйир наёфтаи исмоил. ҳамон солҳо низ суханат айнан чунин нешу заҳр дошт. ва ҳамон заҳру неш ба ҷои дигарон худамро мекушад. бо таассуф иқрор кард исмоил. ба тадриҷ бо азоби алим мекушад. ба қавли Фаррухии Яздӣ
зиндагӣ кардани ман мурдани тадриҷӣ буд, он чӣ ҷон канд танам умр ҳисобаш кардам. медони султон, дарди аз ҳама даҳшатноктарин барои инсон ба тадриҷ мурдан аст. исмоил инро гуфта китоби дасташро саҳифа кушод. мехоҳӣ бароят шеър хонам? боз дар дилат ягон ҳавас пайдо шуд. не, дарди азалӣ. гӯш кун. нигоҳи гарми ман аз фарқи кӯҳистон ба сӯят чун зарафшон рӯзу шаб ҷорист. бухоро бо ғаму афсӯс мебинам ки ҷои бас азизонат дар оғӯши ту ҳамчун ҷои сино ҷовидон холист. ту гӯё пеш аз ин дар рӯзгороне яке вулқон будӣ ё дар сари вулқони сӯзоне ки охир дар масири оташафшонӣ азизонат чу ахтарҳо шуданд аз ҳам ҷудо бар чош дар олам ба ҳар сӯе ба ҳар кӯе. ба исмоил китобро саҳифа пӯшонда пурсид: хуш, маъқул? чияш? бар чош паҳну парешонии миллат, зиёда аз он дар ба дари мардум гадоӣ кардани халқ. ин дардро қабл аз ману ту борҳо гуфтанду шуниданд. межаи касе хам нахӯрд. баръакс, ба ҷои нигоҳи гарм имрӯз аз кӯҳҳо ба шаҳру водиҳо тир, хашму ғазаб ҷорист. ҷое ки тир ҳасту хашму ғазаб, он ҷо ҷуз парешониву саргардонӣ чизи дигаре буда наметавонад. барои ҳамин биё бухорову фарзандони сарсонро як сумонему. офарин, беихтиёр нидо кард исмоил. як фарзанди сарсону саргардонаш ту ва ту бар ин даҳҳо нафари дигар ки имрӯз. исмоилро дармон сухан дар даҳон, надонист чӣ мисоле орад. аз ҳасбу ҳоли ин фарзандони ватан ба сари ҳамин дармондагӣ пардохт ба мазамати эшон. то рӯзе ки орому осоишта буд кишвар, як нафар аз сари дастурхони мансабаш қадаме дур намонд. ҳамин ки ба ғурбат печид, ҳоҷмаган номарди туркиро шиёр кардиду боз даҳон пур карда мегӯӣ ки ба ҳолаш монам. бас аст ба ҳолаш мондану ба тақдираш бепарво будан. чӣ мехостӣ мисли дигарон маро ҳам? не, султон, туву ҳам маслаконат ҳанӯз садои тир набаромада ба роҳ баромадед. дурбину дурандеш будед мисли яҳудиҳои маскуни тоҷикистон. ҳоло ба ин балои ангехтаи мо яҳудиҳо ҳам гунаҳгоранд гӯй? бо заҳрханда киноя кард султон. не, гуноҳ надоранд, лекин ин балои ба сари мо омадаро медонистанд. вақти ибодат дар синагог, вақти суҳбатҳои хоса дар хона мешуниданд ки дар ким кадом гӯшаи дунё нақшаи табаддулоти тоҷикистон тарҳрезӣ мешавад ва рӯзи ба хун оғӯшта гардидани ин кишвар дур нест. наход. боз бо тамасхур киноя зад султон. бале, ҷиддан посух дод исмоил. агар ҳамин тавр намебуд, ҳанӯз шохи дарахт наҷунбида онҳо тоҷикистонро фавҷ тарк намекарданд. хуш, боз кадом миллатҳои дунё гунаҳгоранд? бо ҳамон оҳанг ништар зад султон. ба ҷуз худамон ҳеҷ кас. гуноҳи ману ту бар ин фарзандони гумроҳ буд ки бо лақаби юрчику вовчик тӯфони бало ангехтему ҳама ҷабру ситамро халқи бечора кашид. ҳамон халқе ки умре хизматгори шумо бар ин роҳбарон буду то давлату давлатдорӣ боқист, хизматгор хоҳад монд. ҳар чӣ мехоҳӣ гуфтан гир, шахсан ман на ба бадаш кор дораму на ба некаш. яъне бетараф? бо тамасхур пурсид исмоил. чӣ хеле ки мехоҳӣ ҳамон хел фаҳмидан гир. озурдахотир даст афшонд султон. исмоилро аз ин мулоҳизакории султон латифае ба ёд омад ки ҳини сафараш ба водии рашт шудидааст. исмоилро аз ин латифа лаб механдад, аммо дил ба сад дарду алам мегиряд. ӯ хуб медонад ки гунаҳкорони ин моҷаро кистанду дур аз марзу буми ин диёри домони гардун чӣ нақшаву амал доранд. аммо аз чӣ бошад гоҳе ба хаёл рафта дар маҷрӯи андешаҳои беохир аз хурду калони кишвар домангир мешавад. сари баҳсу ситез ҳамин хел тавре ҳоло аз султон домангир асту пай дар пай неш мезанад, ба ҳар ҳамсӯҳбату роҳгузар чизе фаҳмондан мехоҳад. ба умеди ҳамин носиҳӣ мушту лағат хӯрда таҳқир шунида бошад ҳам даст аз ин амал намебардорад. ҳамон рӯз исмоил қарибиҳои чошт аз хона баромад. бачаҳо рӯи ҳавлӣ ҷангбозӣ доштанд. онҳо дар даст ҳар гуна ба хавре силоҳ байни хонаҳо медавиданду ба таври худ гӯё тир мекушоданд. тах, мурдӣ. баробари шунидани ин сухан ҷо ба ҷо карах шуд исмоил ва ҳанӯз фурсати баргашта ба соҳиби овоз нигаристан нашуда, садои дигар писарбача баланд шуд. тах, ту ҳам мурдӣ, тах.
исмоил баргашта дид ки ду писарбача худро баробар рӯи хок афканданд ва муддате ноҷунбон хобиданд. чун диданд касе ба мададашон намерасад, боз аз ҷой бархеста аз қафои онҳое давиданд ки аллакай мағалашон аз дур ба гӯш мерасид. аз ин бозии кӯдакона дар дили исмоил ҳузн нишасту аламашро аз сигор гирифт. азбаски шитоб надошт, чанд истгоҳро пиёда паймуда то бозори баракат расид. кӯчаҳои шаҳр назар ба рӯзҳои гузашта серодам ва мардум аз пайи кору зиндагӣ буданд. кӯчаҳои серодам, равоҳои бозоракиҳо ва дидори чанд тан ҷугии сардахаталаб қуввати дил шуд исмоили чанд рӯз аз хона ба дар нарафтаро. аз кадом китобе хондааст, пас аз ҷангу моҷароҳои хунин, серодам шудани бозор ва дар бозор пайдо гардидани ҷугӣ нишони осоиш аст. исмоил шукр намуд ки пас аз ин қадар рӯзҳои пурдаҳшат зиндагӣ боз ба маҷрои хеш бармегардад. ӯ ба ҷугии сари роҳ садақа дод ва аз дӯкон рӯзнома харида бо нияти то китобхонаи миллӣ савора рафтан ҷониби истгоҳ рафт. сомиёни азиз, шумо пораеро аз қиссаи нависанда ва драматург Иноят Насриддин бо номи дардҳои гиреҳхӯрда шунидед. идомаи қисса дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.